салом тамошобинони азизи шабакаи баҳористон, барномаи навбатии ифтихор аст. манзури шумо асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми солонаи худ баҳри боз ҳам хубтару беҳтар ба роҳ мондани илмҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ, инчунин барои тавсеяи тафаккури техникии насли наврас солҳои 2020-2040 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маорифро қабул намуданд ва мо низ кӯшиш мекунем дар барнома нафаронеро даъват бикунем ки ба илмҳои дақиқ бештар рӯ оварданд ва дар ин самт муваффақ шуданд. қаҳрамони барномаи навбатии мо аст Раҳмонов Фурӯзонфар, ки дар фанни математика дар зиёди олимпиадаҳо ширкат намудааст, сазовори мақомҳои аввал, дуюм ва сеюм гаштааст. ман шуморо аввалан барои таклифи моро пазируфтанд ва ба барномаи ифтихор меҳмон шудан хушомадид мегӯям. ба шумоам ташаккури зиёд, ки маро ба ин барнома даъват кардед. ва ман Раҳмонов Фурӯзонфар, хонандаи синфи даҳи лица интернати тоҷикии росияи ҳотам ва пв ҳастам ва дар якчанд олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ иштирок намуда сазовори ҷойҳои намоён гаштам. ва қабл аз он ки аз иштироки шумо дар олимпиадаҳо сухан бигӯем, мехостам аввалан як суолро аз шумо пурсам, ки барои чӣ зиёди аз наврасон фанҳои дақиқро интихоб намекунанд ва агар интихобам кунанд бештари онҳо муваффақ намешаванд? сабаб дар чи аст манишаи шумо? ин ҳамаш аз ҳамон хоҳиши ҳамон одам вобаста аст. фанҳои дақиқ ягон қиндӣ надорад. агар ки одам ки хоҳад, метавонад онҳоро бо муваффақият бихонад. ва фанҳои дақиқ чӣ хубӣ доранд, ки дар оянда ба мо бисёр ёрдам медиҳанд. вақте ки мо ба ягон ҷо хонданӣ меравем ё ки дар дарун, барои мисол фанни математика, информатика ба мо бисёр ёрдам медиҳад. ягон мушкилӣ ба пеш меояд, кӯмакрасон аст. амин фанҳои дақиқ аз дигар фанҳо бо кадом душвориҳо ва бо кадом осониҳо фарқият дорад? масалан худи фанни математика. фанни математика бисёр фанни шавқовар аст. агар ки одам хоҳад, метавонад бисёр ба ин завқ пайдо кунад, ба ин фан. аз дигар фанҳо бигӯем фарқам надорад, мешавад. ин бисёр фанни шавқовар аст. барои ин фан бисёр асаби оромдаркор аст. барое ки дар бисёр олимпиадаҳо барои ҳал намудани ягон мисол, ки дар бисёртар 3 мисол медиҳанд ва дар он олимпиадаҳо 4.5 соат аст. ва одам бояд бисёр пуртоқат бошад ва дурандеш бошад, ки дар он ҷо нишаста 4.5 соатро шишта хуб гузаронад ва аз удаи масъалаҳо барояд. ва як чиз дигарро бояд қайд бикунем тамошобинони азиз, ки ҳар нафаре ки махсусан фанни математика, умуман илмҳои дақиқро интихоб мекунад, дар ҳалли масъалаҳо бояд саросима набошад ва албатта диққати махсус бояд диҳад ва ҳушёриро аз даст надиҳад. фикр мекунам, ки аввалин дараҷа ин диққати махсус аст. саломат бошед. ва акнун мегузарем ба суолҳо ва мегузарем ба иштироки шумо дар олимпиадаҳое, ки ҳам дар ҷумҳурии тоҷикистон иштирок кардед ва ҳам берун аз он. муваффақияти худи шумо, муваффақияти албатта тоҷикистони азизи мо низ ҳаст. шумо чӣ гуна дар олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ширкат кардед, ки баъдан ба олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ роҳ ёфтед? якум олимпиадае ки ман иштирок намудам, ин дар синфи сеюм буд, ки олимпиадаи ҷилои дониш буд. дар он ҷо ман иштирок намуда сазовори ҷои сеюм гаштам. ва баъд аз ин бисёр шавқу роғбати ман ба ин фан математика бисёртар шуд ва ман хостам, ки дар дигар олимпиадаҳо иштирок намоям, дар олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ, байналмилалӣ ва сазовори ҷойҳои намоён гардам. барои иштирок дар олимпиадаҳои шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ мо бояд аввал ду даврро гузарем. ин якум давр даври мактабӣ аст ва дуюм давр даври ноҳиявӣ. дар даври мактабӣ аз байни мактаби мо 4 касро интихоб менамоянд ва онҳо ба даври ноҳиявӣ рӯйхат меёбанд. нафароне ки дар олимпиадаи ноҳиявӣ сазовори ҷойҳои намоён, яъне якум, дуюм ё сеюм гаштанд, ба олимпиадаи шаҳрӣ рӯйхат меёбанд. ва ман хушбахтона ин ду даврро пайсар намуда ба олимпиадаи шаҳрӣ роҳ ёфтам ва дар он ҷо
сазовори ҷои сеюм гаштам ва ба наздикӣ олимпиадаи ҷумҳуриявӣ мешавад ки онро интизорем. беҳтарин. хуб, шумо мегуфтед ки суолҳо ва масъалаҳои даври ноҳияви шаҳрӣ чӣ гуна ҳастанд? суолу масъалаҳои даври ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ аз ҳамдигар дар чӣ фарқ доранд? саволҳое ки дар ноҳиявӣ меояд, барои мисол онҳо каме аз шаҳрӣ фарқ менамоянд, барое ки дар шаҳрӣ бисёртар одамҳо ҷалб мешавад ва зуртаринҳо меоянд, яъне хубтаринҳо, ва барои ҳамин каме сатҳи ноҳиявӣ аз шаҳрӣ пасттар аст ва олимпиадаи ҳамин хел сатҳи душворӣ сатҳи душвории масъала дар даври дигар, яъне даври шаҳрӣ каме мисолҳо душвортар меоянд, барое ки аз миёни иштирокчиён онҳо бояд боз хубтарро интихоб намоянд ва ба даври дигар ҷумҳуриявӣ онҳоро хат ёбанд. Ва ҳамин хел даври ҷумҳуриявӣ каме боз аз шаҳрӣ душвортар аст ва байналмилалӣ бошад ки дар дигар давлатҳо мегузарад. Мисолҳои онҳо боз ҳам аз ҷумҳуриявии шаҳрии ноҳиявӣ фарқият дорад, яъне душвортар аст. Ташаккури зиёд. беҳтарин. Чӣ гунае ки мо иттилоъ дорем, шумо дар олимпиадае ки соли 2017 ва 2018 дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо номи имас дуир гардид шумо ширкат намудед. То ҷое ки мо фаҳмидем, яку як бора, яъне дар як вақт ин олимпиада дар чанд мамлакатҳо баргузор мегардад? мехостем каме маълумот медодед. Ин олимпиада ки ман соли 2017 ва 2018 иштирок намудам, олимпиадаи имас аст, яъне International Mathematics Assessment for Schools, ки дар як вақт дар чанд давлат мегузарад, аз ҷумла давлати Хитой, Индонезия, Қазоқистон ва дар давлати Тоҷикистони мо ҳам ин олимпиада баргузор гашт ва ман дар он олимпиада иштирок намуда сазовори ҷои намоён гаштам. Он олимпиада аз ду давр, якум давр якчанд каси аввалро интихоб менамоянд ва ба даври дуюм онҳоро хат мегиранд ва даври дуюм ин даври охирин аст. Одамоне ки олимпиадаро хуб супориданд сазовори ҷойҳои намоён мегарданд ва ман хушбахтона дар ҳар ду сол, ҳам 2017 ҳам 2018 сазовори ҷои якум гаштам. чизи дигарро бояд ёдорас бишавем ки тамошобинони азиз, олимпиадаи имас дар тамоми давлатҳо баргузор мегардад ва дар сатҳи ҷумҳуриявӣ аз он ҷо беҳтаринҳоро интихоб мекунанд ва аз ҳар давлат баъдан дар сатҳи олимпиадаи байналмилалӣ метавонанд ғолибони даври ҷумҳуриявӣ ширкат кунанд. Ба суоле ки айни замон мо ба шумо пешниҳод мекунем, фақат росташро ҷавоб бигӯед. ҳангоми иштирок дар олимпиадаҳо шумо бештар ба кадом хатогиҳо роҳ медиҳед? Хатогиҳо ҳар хеланд, барое ки махсусан дар фанни математика бисёр бояд бодиққат бошӣ. Дар олимпиада вақте ки ту ягон мисолро кор менамоӣ, дар он ҷо ту метавонӣ дар ними роҳ хатогӣ кунӣ. Ҳар як масъала бале муайяни худашро дорад ва агар ки ту ҳамон масъаларо нимашро карда бошӣ, ними баллро мегирӣ ва бисёртар бояд дар олимпиадаҳо бодиққат бошӣ. Ва ман бисёр холҳоямро аз ҳисоби кор мекунам, вале худам намефаҳмам хатогӣ ҳаст дар як-ду ҷода. Аз ҳисоби ҳамон балламро каме камтар менамоянд ва яъне баъдан ё мақоми дуюм ё мақоми сеюм. ман мехостам як чиз дигарро ба тамошобинон бифаҳмонем, махсусан ба нафароне ки ба фанни математика бештар таваҷҷӯҳ доранд. хуб, бинандагони азиз, то ҷое ки мо медонем, аломатҳои фанни математика хеле ҳам зиёд аст. барои мисол x, y, боз аз шумо мехостем бифаҳмем ки чанд намуда ҳамин гуна аломатҳои ҳастанд ки дар олимпиадаҳо истифода мешаванд? Дар олимпиадаҳо бисёр аломатҳо ҳастанд. Барои мисол, барои ишора намудани кунҷҳои секунҷа бисёртар аломати альфа, бета, гамаро истифода мебарем. Ва барои тарафҳояш бошад x, y, z ё a, b, c. Ин хел аломатҳо бисёр ҳастанд. Яке аз мушкилиҳо дар олимпиада ҳамин аст ки бояд ҳамон аломатҳоро бо диққат монӣ. Барои мисол, агар ки мо вақте ки ду аломатро ҷояшро иваз менамоем, мисол ё масъалаи мо метавонад тамоман нодуруст барояд. барои ҳамин фанни математика боз мегӯям бисёр
бодихат будан дар кор аст дар ин фан. бале. Ба андешаи шумо барои хуб аз худ кардани фанни математика чӣ қадар вақт лозим аст ва худи шумо дар чӣ қадар вақт тавонистед ки пурра ҳамаи нозукиҳои ин фанни дақиқро аз худ кунед? ин фанни математика бисёр пуртоқатиро талаб менамояд ва барои ба ягон сатҳи баланд баромадан ту бояд на камтар аз 4-5 сол бояд меҳнат намоӣ. Дар байни 4-5 сол намешавад ҳамаи нозукиҳои математикаро, фанни математикаро аз худ намудан. Ва ман ки қариб 5 сол мешавад ки ба ин фан бисёр кор гирифта истодаам. ҳоло ҳам ҳамаи нозукиҳои ин фанро аз худ накардаам ва кӯшиш намуда истодаам ки ҳамаи нозукиҳашро аз худ намоям. чӣ гуна ки мо медонем шумо дар соли 2017 дар олимпиадаи IMC иштирок намудед ва мегуфтед ки дар ин ҷо ҷои чандумро гирифтед ва ин олимпиада сатҳи байналмилалӣ буд фикр мекунам? Бале, ин олимпиада сатҳи байналмилалӣ буд ва олимпиадаи IMC дар шаҳри Лакнави давлати Индия мегузашт ва мо якчанд нафар аз Тоҷикистон ба он олимпиада рафта Тоҷикистонро муаррифӣ мекардем. дар ин олимпиада зиёда аз 25 давлат иштирок менамуданд, аз ҷумла Индонезия, Хитой, Россия, Қазоқистон, Руминия ва ғайраҳо, ки дар ин ҷо мо якчанд нафар аз Тоҷикистон рафта хуб иштирок намуда парчамбардори давлати худ шудем ва ман худам дар ин олимпиада рафта соли 2017 буд сазовори ҷои сеюм медали биринҷӣ гаштам. Мегуфтед ки аз Тоҷикистон дар ин олимпиада чанд нафар ширкат карданд? Ин олимпиада 2 саъат дорад. Дар он ҷо ҳастанд одамое ки аз 14 сола боло ва хурд аз 14 сола. Ва ман ки соли 2017 хурд аз 14 сола будам, дар сину соли 14 сола аз давлати Тоҷикистон 8 нафар рафт, аз 14 сола калон ҳам 8 нафар рафт. яъне аз ҳар ду сину сол 8 нафари ба ин олимпиада рафтанд ва шумо ҷои сеюмро ба даст овардед. Беҳтарин. Ва барои чӣ ҷои сеюм, якум, дуюм не сеюм? Дар он ҷо ман хай масъалаҳои бисёр нозукӣ доштанд ки ман он қадар хуб ҳам ба назар нагирифтам. барои ҳамин сазовори ҷои сеюм гаштам. бинандагони азиз, як сӯҷаеро доир ба қаҳрамони барнома омода намудем. ин лаҳза якҷоя тамошо мекунем, дубора бармегардем ба студия ва суҳбатро идома медиҳем. фурӯзонфар Раҳмонов дар баробари аз худ намудани фанни математика ба дигар фанҳо низ таваҷҷӯҳ дорад. бо дӯстон хушмуомила буда хоксори пешаи ост. ҳамеша бо дӯстон аст ва кӯшиш мекунад муносибаташ бо ҳама якранг бошад. ин диплом ва ифтихорномаҳое ки шумо дар экран дида истодаед маҳсули заҳмати қаҳрамони барномаи мо аст, ки аз олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ ба даст овардааст. мо дар оянда албатта ба ӯ барор хоҳонем. бинандагони азиз, ёдрас мешавем шумо барномаи ифтихорро тамошо намуда истодаед ва қаҳрамони барномаи навбатии мо ҳастанд Раҳмонов Фурӯзонфар. шуморо бори дигар хушомадед мегӯем ба барномаи ифтихор. мехостем аз натиҷаҳои соли 2019 ҳарф бизанем ва чӣ гуна ки мо медонем имсол соли 2020 аст. шумо дар соли 2019 ба кадом дастовардҳо ноил гардидед? хоб соли 2019 ман дар олимпиадаи ноҳиявӣ ва шаҳрии сазовори ҷои ифтихорӣ гаштам ва дар моҳи январ ба олимпиадаи Жаотиковский дар давлати Қазоқистон мегузашт, иштирок намудам ва дар он ҷо ба ман каме хол нарасид барои сазовори ҷои шудан ва ман аз ин ро афтуда нашудам. ва соли 2020 боз ба амин олимпиада рафта дар он ҷо давлати моро 12 нафар муаррифӣ мекарданд аз фанни математика
ва ман яке аз онҳо будам. Ва дар он олимпиада рафта ман имсол хатогиҳои соли 2019-ро ислоҳ намуда дар он ҷо иштирок намудам ва сазовори ҷои сеюм гаштам. Масалан вақте ки шумо дар соли 2017 умуман дар кадом соле ки набошад шумо дар олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ ширкат менамоед, бештари мақомҳои аввал дуюмро кадом давлатҳо сазовор мегарданд? Солҳои 2017-18 ки ман дар 19 дар олимпиадаҳои байналмилалӣ иштирок намудам, дар он ҷо бисёртар мақомҳои аввалро иштирокчиён аз давлати Россия, Хитой ва Руминия ба даст меоварданд. Беҳтарин, саломат бошед. Хуб, ва агар як кам ба дастовардҳои шумо назар бикунем, яъне соли 2019 то андозае ба шумо соли нобарор буд. Хуб, ва мехостем аз ифтихорнома ва дипломҳое ки дар назди мо аст каме маълумот медоҳед ки инҳо аз куҷо ҳастанд? 2 диплом аз ҳамон олимпиадаи IMC ки гуфта будам дар соли 2017 дар шаҳри Лакнави Индия баргузор гашт, аз он ҷо аст ва ин медал бошад аз ҳамин олимпиада аст ва дар ҳамин олимпиада ман сазовори медали биринҷӣ гаштам. Яъне ин медале ки ҳоло дар дастатон аст, аниқтараш ин медале ки ҳоло тамошобинони азиз дар дасти ман аст, ин медал низ аз олимпиадае ки дар соли 2017 шумо иштирок кардед, ба даст овардед, ҳамон аст. Маромад идома медиҳед? Яке аз дастовардҳое ки ман бисёр аз он шодам, ин ҳамин соли 2020 буд. Ҳамин олимпиадае ки Жаутиковски гуфтам дар шаҳри Алматои давлати Қазоқистон мегузашт. Дар он ҷо ман иштирок намудааст, соҳиби ифтихорнома ва ҷои сеюм гаштам. Ин бошад медал аз ҳамон олимпиада аст. Ин медали аз ҳамон олимпиада ки шумо ширкат кардед. Хуб, бинандагони азиз, фикр мекунам ки албатта ин натиҷаҳои хело ҳам назаррас аст, хуб аст ва ҳар нафар наметавонад дар чунин олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ ширкат бикунад. Бори дигар аст фурсати муносиб истифода бурда ба ҳамаи он наврасоне ки ба ҳамаи он хонандагоне ки барномаи моро тамошо намуда истодаанд, албатта хондан, илм омӯхтан, донишро аз бар кардан ба ҳар як нафар муҳим аст. Албатта дар зиндагии шахсӣ метавон онро истифода бурд ва албатта роҳи дурустро дониш ба шумо дар оянда нишон хоҳад дод ва ҳамзамон метавонед ифтихори падару модар, ифтихори Тоҷикистони азизамон бошед ва мо низ ҳамин гуна имкониятро дорем ки шуморо ба барномаи ифтихор даъват бикунем ва аз паҳлӯҳои гуногуни фаъолияти шумо ба тамошобинон маълумот диҳем. Ман ба шумо изҳори сипос мегӯям барои иштирок ва албатта ин боиси қадрдонӣ низ ҳаст. Хуб, маромад, боз кадом олимпиадае буд ки шумо дар якумин ҷои аввале ки ман гирифта будам олимпиадаи имас аст. Ҷои аввал дипломе ки дар дасти шумо аст, ин яъне ин аз мақомоти иҷрои ҳокимияти давлати шаҳр. Бале, ин соли 2020 буд дар даври сеюми олимпиадаи шаҳрӣ ва дар он ҷо ман иштирок намуда сазовори ҷои намоён гаштам. Дар оянда мо ба шумо бозам муваффақиятҳои нав ба навро хоҳонем, беҳтарин. Хуб, ва суоли дигар ба шумо чунин аст ки аллакай аз соли 2020 3 моҳ пушти сар шуд ва аллакай моҳи 4 аст, яъне моҳи апрел аст ва мегуфтед ки дар худи ҳамин сол ба кадом дастовардҳо шумо ноил гаштед? Дар ҳамин сол якум олимпиадае ки буд, ин даври ноҳиявӣ буд, даври ноҳиявӣ ва ман дар он ҷо иштирок намуда сазовори ҷои сеюм гаштам ва баъд аз ин ба олимпиадаи иҷро ки аз 8 то 14 январ дар шаҳри Алматои давлати Қазоқистон мегузашт, дар он ҷо иштирок намуда сазовори медали биринҷӣ гаштам ва баъд вақте ки аз он ҷо омадам даври дигари ҳамин олимпиадаи шаҳрӣ шуд ва дар он ҷо ман иштирок намуда боз сазовори ҷои намоён гаштам ва рохат ба даври охирон, ба даври ҷумҳуриявӣ гирифтам. Хуб, аз миёни фанҳои дақиқ махсусан фани математика кадом нозукиҳоро ба худ дорад ки бояд ҳар нафаре ки ин фанро интихоб мекунад бояд албатта онро аз бар кунад? Аввал вақте ки одам фани математикаро меомӯзад, ӯ бояд бисёр пуртоқат бошад ва ҳар чизе ки ӯ мехонад бояд аз ҳиққи дил хонад ки ҳамон боз ба ҳамон чиз барнагардад баъди як чанд вақт. Бояд
یعنی در حافظه‌اش خوب نگاه دارد. بله باید خوب در حافظه‌اش نگاه دارد. وقتی که شما در المپیادهای سطح بین‌المللی شرکت میکنید، خب میگفتید که همون مثال و مسائلی که به شما پیشنهاد میگردد از جانب حکمان، آیا شما بار به همون مثال و مسائل وا خورده اید یا اینکه غیر چشم داشت به شما پیشنهاد میکنند؟ نه، مثال هایی که در آن المپیادا گرفته میشود، در المپیادهای سطح بین‌المللی، آنها بگویم که خودشان آن مثال ها را آماده میکنند و یکمین بار در همان المپیادا این مثال ها داده میشود. بله. برای همه اشتراکچیان این مثال ها را یگان بار ندیده است، در یگان جا با آنها وا نخوردن می شود. کدام کتاب ها، کدام ادبیات هایی هستند که شما توصیه می دهید برای نفرانی که فن متماتیک را انتخاب کردند؟ برای درس های مکتبی که من در مکتب اوتانپایه می خوانم و در آنجا بسیار کتاب نیکولسکی است که از صنف 5 تا 11 همه‌اش هست. مثال و مسئله ها در آنجا مثال و مسئله ها همه‌اش هست. در آنجا میتوانی که همین چیزهای مکتبی را خوب از خود کنیم و چیزهایی که باز در آن کتاب هست میتوانند در آینده وقتی که تو با یگان اونیورسیته داخل میشوی در آنجا با تو یاردم دهد. کسی که شوقش بسیارتر است میخواد در المپیادهای اشتراک نماید، میتواند از دیگر کتاب ها، برای مثال کتاب ازدرافکا، یعنی ادبیات ها گوناگون هستند. ادبیات ها بله گوناگون هستند و بسیار هستند. آنها میتوانند از شبکه‌های اینترنتی بیاورند همین کتاب های خوب رو. و واقعا هم تماشابینان عزیز یادرس میشم که فن متماتیک بیشتر با فن گیومتریا و الگبرا علاقمندی زیش دارد و هر نفری که میخواد از پهلوهای فن متماتیک برخوردار باشد فکر میکنم که باید فن الگبرا و فن گیومتریا رو نیز خوب خواند. بله فن گیومتریا. بله. باز در کدام المپیادا ها در نقشه است که شما باید شرکت بکنید؟ در نقشه بسیار المپیادا هستند. برای مثال المپیادای جهانی که باید در شهر سنت پترزبورگ دولت روسیه برگزار شود، یا اینکه المپیادای این IMC که در دولت اندونزیا میگذارد، در آنجا میخواهم اشتراک نمایم، سزاوار جایهای نمایش شوم و پرچمبرداری دولت خود گردم. شما که به سن 16 سالگی رسیدید و تا این سن و سال با دستاوردهای زیاد نویل گشتید و بیشتر از کی منت دارید؟ من منتداری خود را به پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان میرسانم، به دیرکتوری مکتبمان خاتم عبدالفتاح که ما را به این خیل المپیاداها جلب مینماید و نازکی این فن را به ما میآموزد که در آینده ما بر المپیاداهای بین‌المللی رفته پرچمبرداری ملت خود شویم. سلامت باشید. در آخر به همسالانتون چی توصیه میدید؟ به همسالانم توصیه میدم که به آواره‌گردی مشغول نشوند و بسیارتر همه وقت در جستجوی علم باشد. برای شما برار میخواهیم و در اشتراک شما باوری کامل داریم که من بعد نیست هم باعث افتخاری پدر و مادر و هم باعث افتخاری تاجیکستان عزیزمان خواهید گشت. در آینده به شما موفقیت رو تمنا داریم و اگر شما نیز در چنین المپیاداهای سطح جمهوریوی و بین‌المللی شرکت نمودید و میخواهید از این پهلوی هنرتان با تماشابینان ما معلومات بدهید، پس برنامه افتخار برای شما است. سراغای ما کوچه شیرو 31 تلویزیون بهارستان، تلفن برای تماس 221 95 24. اینجا برنامه نوبتی ما به انجام میرسد. تا برنامه نوبتی شاد و تن صحت باشید. خیر.